инсон аз як коғази беарзиши пул сохт, аммо пул дар ин давру замона аз инсонҳо чизҳое ки насохт. ҳамин аст мегӯяд ҳам падар ҳам модари мо пул шуд, ҳам бародар хоҳари мо пул шуд. меҳри одамҳо зи одам дур шуд, одами бепул аз чашм дур шуд. пул агар дори туро ҳурмат кунанд, пул надорӣ гар туро туҳмат кунанд. пул чӣ ширин будааст ки доимо аз паяш бедориву ғурбат кунанд. аммо мо даст ба дуо мебардорем, мегӯем эй худоё бандагонро ақл де, баъди мурдан як кафанро нақд де. чунки донанд дӯсти ҷонӣ пул нест, дӯсти ҷониро ба мо дар асл де.